Già कोकला सुजन एक सारदा है जाए कि फिक्री नहीं नो रखने की यो गिश्ना ना मुना توجیک ازبک مخصوصا توجیک‌ها ازبک‌ها اذر میکنن چون نمیدونن زکان رو نمیدونن. тамошобинони гиромӣ мегузарем ба охирон мавзӯъ ва хабари хуш аз 14 ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ин шабакаи голос мигрант ҳамин бошад ва мо имрӯз дар бораи 5 мавзӯи хело муҳим, албатта ки барои муҳоҷирон суҳбат мекунем. дӯстони азиз, пеш аз оне ки ба мавзӯъҳо гузарем, биёед ба шумо як чизи муҳимро бигӯям. ҳар рӯз соати 11 аз метро водни стадион таксиҳои акаи муҳиддин бачаҳоеро ки мехоҳанд ба қазоқистон рафта биёянд, онҳоро бурда мебиёрад ва ман шуморо тавсия медиҳам ки агар шумо ҳам рафтанӣ бошед, ҳатман ба ҳамин рақамҳо занг бизанед ва шуморо ба нархи 5000 бурда мебиёранд, барои он ки шумо аз номи голос мигранта гап мезанед. агар гап назанед, шуморо 5500 рублатонро мегиранд. ҳатман ба ин рақамҳо занг занед. хоб дӯстони азиз, мегузарем ба мавзӯи якум. мавзӯи якуми мо ин аст ки ММЦ Сахарова, яъне он ҷое ки муҳоҷирони дар Москав буда аз он ҷо патент мегиранд ва дар он ҷо худашонро моҳи якум як моҳа регистратсия мекунанд то гирифтани патент. ҳамаи муҳоҷирон дар ташвиш буданд ки оё дар давраи гузарондани чемпионати ҷаҳон оид ба футбол дар Русия оё ин марказ кор мекунад ё не. мо ҳам чандин бор ҳамин мавзӯъҳоро мекофтем ва ҷавобашро ёфтем. ММЦ Сахарова дар саҳифаи фейсбукии худаш навист ки муҳоҷирони муҳтарам, ташвиш нашавед. дар рӯзҳои ҳамон шабу рӯзе ки чемпионат мегузарад, ММЦ-и мо яъне Сахарова кор мекунад аз соати 8 субҳ то соати 20, яъне 8 бегоҳ, бе рӯзҳои истироҳатӣ дар як ҳафта 7 рӯз дар хизмати шумо қарор дорад. пас маълум мешавад ки дӯстони азиз, дар дигар шаҳрҳо ҳам ҳамин хел аст. шумо ташвиш накашед, яъне дар дигар ҷойҳо ҳам патент медиҳанд. дар Москав ки медиҳанд, пас маълум аст дар дигар ҷойҳо ҳам метиҳанд. ҳамчунин регистратсия мекунанд. фақат як дигаргунӣ мешавад ки мо инро қариб як 5-6 видео пеш гуфта будем ва такрор ҳам кардаем ва боз мегӯям ки тағйирот ин аст. аз 25 май то 25 июл ҳар касе ки аз хориҷ, фарқ надорад аз Қазоқистон ё ки аз Тоҷикистон, аз Ӯзбекистон, фарқ надорад, ба Русия ҳар касе ки аз хориҷ медарояд, бояд дар давоми як шабонарӯз худро ба қайд бигирад, яъне ки регистратсия кунад. хоб ҳамин аст дигаргунӣ. дигар ҳамааш чӣ хеле ки буд, ҳамон хеле будагиаш боқӣ мемонад. дӯстони азиз, биёед мегузарем ба мавзӯи дуюм. мавзӯи дуюми мо ин аст ки амрикоиҳо дар сайти газетаи The New York Times як видеои 10 дақиқаинаеро пешниҳод карданд ба мардум ки дар ин видео сабт карда шудааст ҳаёту фаъолияти ду муҳоҷири тоҷик, чӣ хел онҳо дар Тоҷикистон буданд ва чӣ хел тариқи поезд ба Русия омаданд ва дар ин ҷо ба кадом корҳо машғул ҳастанд ва ба кадом мушкилиҳо дучор мешаванд. хулоса аз ҳаёту фаъолияти ду муҳоҷири тоҷик як навори 10 дақиқаина кардаву амрикоиҳо бо забони англисӣ дар амрико дар сайти газетаи The New York Times пешниҳоди мардум карданд ва ман силкаашро дар описанияи видео гузоштам. агар шумо хоҳиш дошта бошед, метавонед аз онҷо тамошо кунед, вале як чиз аст ки навор ба забони англисӣ аст. Отахон мо нахондем. Баъд. Хосоне. Вазъияти таҷарбу безе буд. Дистода уҷа кокала судан нек сарда ҷае ки фикри не но ракне ки ё гишна намунанд. Тоҷик узбек махсусан тоҷикоро узбекоро азар мекунанд. чун намедонанд законро намедонанд. вақти одам қонуни хуча будона дар Америка, дар Русия, дар куҷое бошад, хуча кардан метавонад. хуб, мегузарем ба мавзӯи сеюм, операция нелегальный мигрант. дар ин бора мо зиёд видеоҳо кардем, чандин борҳо гуфта гузаштем ва мақсади ягонаи мо ин аст ки шумо дониста бошед ва огоҳ бошед ки дар куҷаҳо ҳамин гуна оператсияҳо ё ин ки рейдҳо рафта истодааст. шумо огоҳ бошед ва барвақттар ягон корҳои худро ки дуруст нестанд чораандешӣ кунед. дӯстони азиз, рӯзи 7 апрел, яъне якчанд рӯз пеш, дар вилояти Пенза ҳаминчунин рейди калон гузашт. дар он ҷо 800 нафарро қапида оварда, ҳуҷҷатҳояшонро тафтиш карда, нағз будагиашро ҷавоб доданд
و از اینجا 40 نفر رو برای حقوق ویرانکنی مأموری یعنی که جریمه های کلان کردند و از این هم ریدی کلانتر در چلیابینسک گذشت. در آنجا باشد رید خیلی کلان بود، اساساً کвартираҳое ки дар он ҷо шумори зиёди муҳоҷирон ҷой карда шуданд, он ҷойҳоро рафтан рейд карданд, бозорҳоро, хобгоҳҳоро, меҳмонхонаҳоро ва ҳамчунин ҷойҳое ки шумораи зиёди муҳоҷирон дар он ҷойҳо кор мекунанд. хулоса ҷамъ 3700 муҳоҷирро оварда тафтиш карданд. аз миёни онҳо 356 ҳуқуқ вайронкунӣ ба қайд гирифта шуд. аз миёни ин 356 нафаре ки ҳуқуқ вайронӣ карда шуда буданд, зиёди онҳо ҷарима карда шуданд ва 25 нафари онҳоро бояд аз хоки Русия берун кунанд, яъне запрет виез даданд ба онҳо ва ҳамчунин 19 каси дигарро РВП ё ин ки баъзе аз онҳо вид на жителство доштанд аннулировать карда шуд. нагуфта намонад ки аз миёни инҳо баъзеҳояшон тоҷикҳо ҳастанд, яъне ки на ҳамаи инҳо, дар ин ҷо дигар миллатҳо ҳам ҳастанд, чӣ тавре ки мо дар он ҷо хондем, дар ин ҷо узбекҳо ҳам ҳастанд, мардуми Озарбойҷон ҳам ҳаст, мардуми Украина ҳам ҳаст. хулоса ҳар он давлате ки муҳоҷиронашон ба Русия меоянд, аз ҳар як давлат каме дар ин ҷо буданд ва маълум аст ки зиёди онҳо узбекҳо ва тоҷикҳо ҳастанд. хуб, чемпионат ки наздик шуда истодааст, маълум аст ки чунин рейдҳо зиёд мешаванд. мақсади ман такрор зиёд кардам, боз мегӯям ки он аст ки шумо огоҳ бошед, ҳуҷҷатҳои худро дуруст кунед, ҳар ҷое ки муайян шудааст ки ҷои ҳуҷҷаткунӣ аст, ҳамон ҷо рафта бикунед. ба ҳар хел ба қавле ки мо медонем посредник мегӯям, ба онҳо ҳуҷҷат натиҳед ва ба амеди каси дигар нашавед. фиреб хӯрдаву муҳлати будубоштон буд мешавад ва шумо соҳиби ҳуҷҷат намешавед. маҷбур мешавед ки шумо граница рафта биёед, ё ин ки намедонам маҷбур мешавед ки Тоҷикистон равед, ё ки маҷбур мешавед ки бедокумент гардед ва шуморо қапанду намедонам мисли ин 25 нафар запрет задаву ба Тоҷикистон равон кунанд. барои ҳамин мақсади асосии ман ҳамин аст ки шумо ҳуҷҷатҳои худро дуруст карда бигардед. тамошобинони гиромӣ, мегузарем ба охирон мавзӯъ ва хабари хуш. аз 14 март дар Қозоқистон якчанд қарорҳои нав қабул карда шуд ки дар он ҷо нисбат ба муҳоҷирони тоҷик ки ба Қозоқистон барои кор ва зисту зиндагонӣ мераванд хело осониҳо яъне ки пешниҳод карда шуд. пешвақт ҳар нафаре ки аз Тоҷикистон ба Қозоқистон мерафт, барои ӯ 5 рӯз муҳлат буд ки дар давоми 5 рӯз ӯ бояд дар ягон ҷо регистратсия кунад, яъне худро ба қайд бигирад ва регистратсия 30 рӯза буд. дар давоми 30 рӯз регистратсия мекарданд шуморо ва дар давоми ҳамин 30 рӯз шумо бояд яъне ки разрешение на работу мегирифтен, иҷозатномаи корӣ мегирифтен ки дар асоси ана ҳамон иҷозатномаи корӣ баъд регистратсияи шуморо дароз мекарданд муҳлаташро. ҳоло бошад чӣ гуна шуд? ҳоло бошад шумо метавонед давоми 30 рӯз берегистратсия гардед ва дар давоми 30 рӯз агар шумо ягон ҷо кор ёфтед, хоҳед ки кор кунед, рафта ба регистратсия месупоред ва шуморо регистратсияи 90 рӯза метиҳанд, чӣ хеле ки дар Русия ҳаст. ва дар давоми 90 рӯз шумо ҳуҷҷатҳоятонро месупоред, иҷозатномаи корӣ мегиред, разрешение на работу ва бо оне ки дар даст доред иҷозатномаи кориро оварда дубора метиҳед ва шумо регистратсия 1 сола метиҳанд ва ба ҳазур дар Қозоқистон метавонед кор кунед. дӯстони азиз, ин хело пешравӣ шуд барои мардуми тоҷик ки дар Қозоқистон буданд, азоб мекашиданд. бисёре аз онҳо чӣ гӯям, ба қавли русӣ мегӯянд, успед намекарданд ва онҳоро барои ҳуқуқ вайронкунӣ роҳ медоданд ва онҳоро ранг чӣ хеле ки дар Русия аст ҳамин хел запрет виез мезаданд, ба онҳо ҷаримаҳо мекарданд. хулоса азоб доштанд. дар давоми 5 рӯз регистратсия кун худата, ё ин ки дар давоми 30 рӯз разрешение на работу бигир. душвор аст ва дӯстони азиз, хеле осон шуд. мо аз ин хурсанд шудем, аз он бародароне ки дар Қозоқистон ҳастанд ва камтарак осудаҳол шуданд, чун мақсади мо Голос Мигранта ҳамин аст ки ба ҳамаи муҳоҷирон каме осонӣ биёрем ва ё ин ки осониҳое ки дар ягон ҷо мешавад ҳатман ба самъи шумо бирасонем ва аз он ки дар Қозоқистон инчунин осонӣ шуд, мо хурсанд ҳастем. агар шумо ҳам хурсанд бошед дӯстони азиз, ҳатман дар ин навор лайк гузоред, обуна шавед ва ин наворро поделиса кунед то дигар дӯстони мо бубинанд ва ман бошам ба ҳамаи шумо барори кор мехоҳам. худованд нигаҳбони ҳар яке шумо бошад. хайр дӯстони азиз.